салому дуруди бе поён бинандаи азиз, навор навбатиро дар бораи он калимаҳое мебахшем ки ҳар як нафар муҳоҷире ки ба ҷумҳурии Корея ё ин ки Кореяи ҷанубӣ меояд барои кор ногузир ба он калимаҳо рӯбарӯ мешавад ва бояд донад ки ин калимаҳо чӣ маънӣ доранд ва дар кадом соҳаи кор истифода мешаванд. Самошил ё арбайт. Самошил ё арбайт дар Корея коргоҳ ё ин ки корхонае ҳастанд ки ё ин ки офисҳое ҳастанд ки мардумро бо кор таъмин мекунанд. Яъне чӣ гуна нафаре ба самошел ё ҳамин гуна офисҳо муроҷиат мекунад ва ин офисҳо бо дигар корхонаҳо ва ё ки нафароне ки ба коргар ниёз доранд барои онҳо коргаронро муаррифӣ мекунад ва онҳоро бурда ба ҳамон ҷои корҳо мегузорад ва аз ин миёнаравии худ ягон маблағи муайян ба даст меорад ки дар ин бора мо як навори дигарам доштем ва дар назар дорем ки як навори муфассал, навори таҳқиқотӣ дар бораи арбайт ва самошил, тарзи кор ва фаъолияти ин гуна корфармоҳо омода ва манзури шумо гардонем. роҳбари ин гуна корхонаҳо яъне самошел ё арбайтро саҷан мегӯянд. Саҷан маънои хуҷаин ё хазяин забони русиро медиҳад ва ин гуна офисҳо яъне офисҳое ки бо кор таъмин мекунанд дар Корея на танҳо мардҳо балки занҳо низ идора мекунанд. Занҳое ки самошел ё арбайтро идора мекунанд онҳоро самонӣ мегӯянд. Самониш ҳамон хонум ё ин ки ҳамон гаспажаи забони русӣ аст. калимаи дигаре ки дар самошелҳо ё арбайтҳо ба он коргарон мувоҷиҳ мешаванд, рӯбарӯ мешаванд ва калимаи копанг ё ки купанг аст. калимаи копанг ё купанг як навъи корест ки вазнин аст, дар дараҷаи ниҳоятан вазнин, ки масалан агар нафаре ки ба копанг меравад ё ки ба копанг ризоят медиҳад бояд боқувват бошад ва аз корҳои вазнинтарин аз уҳдаи анҷоми корҳои вазнинтарин барояд. яъне чӣ гуна масалан баландошонаҳо ё ки хеле ҳамин корҳои сохтмонӣ ки ҳастанд онҳоро бо даст масолеҳи онҳоро бо даст яъне бо пуштора бурда таъмин кардан аст. яъне чӣ гуна масалан агар халтаҳои семент бошад, халтаҳои сементро бо пуштора бардошта ба баландошонаҳо бурда онҳоро таъмин кардан ё ки хиштҳо, сементблокҳо ё ин ки клейҳо ё ки гипсокартонҳо ё ин ки хок ва ғайра ғайраҳоро масалан бо пуштора ва бо қувваи худ яъне бидуни ягон техника бояд анҷом. ва агар масалан бо калимаи копанг ё ин ки купанг мувоҷиҳ шид ва гуфтанд ки масалан ба шумо барои кори копанг ё купанг ҳаст, шуморо ба он ҷо бурда намешаванд. албатта вақте ки ризоят медиҳед бояд дар назар дошта бошед ки вазнинтарин ва мушкилтарин корҳоро шумо анҷом медиҳед. хим як навъ корест ки коргаронро барои ба корҳои аниқтараш ки ба истеҳсоли маводҳои химиявӣ машғул ҳастанд ҷалб мекунанд. албатта нахуст ба ин гуна корҳо бояд ризоят надод ва агар ризоят ҳам дод рӯзи якум ё якум маротибае ки меравад коргар бояд бинад ки шароит чӣ гуна аст ва дар он ҷо агар аз худи мардуми маҳал кор кунад ва бо онҳо якҷоя кор кунад имкон дорад ва шароит агар муҳайё бошад метавонад ки кор кунад то андозаеро ҳарчанд ба саломатиаш ҳам зарар дошта бошад метавонад кор кунад. лекин агар бинад ки масалан мардуми бегуна як тараф ва мардуми худи маҳал некарисо кор намекунанд ва мардуми дигар минтақаҳоро кор мефармоянд, дигар давлатҳоро аз ин корҳо бояд сарфи назар кунад ва
метавонад наравад. Яган як нави корест ки кори шабона аст. хеле маънои калимаи яганам шаб аст ва ин кор шаб ҷалб карда мешавад. яъне вақте ки ба шумо яган мегӯянд маънош ин аст ки шуморо ба кори шабона мебаранд. яъне аз бегоҳ то саҳар шумо кор мекунед. чӯган кори рӯзона аст ва корҳое ки рӯзона коргар анҷом медиҳад ин нав корҳоро кори чӯган мегӯянд. чаноб корест ки вақте ки масалан вақти кори шумо тамом мешавад агар аз саҳари соати 8 то соати 5 бегоҳ бошад ва маблағи муайян барои ин кори шумо мушаххас ва муайян карда шуда бошад ва агар берун аз ин кор шумо кор кунед барои шумо маблағи иловагӣ медиҳанд ва ин маблағи иловагии медода ва кори анҷом медодаи шуморо чаноб мегӯянд. яъне вақте мегӯянд ки масалан чӯган чаноб дорад маънош ин аст ки кори иловагӣ дорад ва барои ин кори шумо ба шумо маблағи иловагӣ медиҳанд. пали калимаи аз ҳама бад медидаи муҳоҷирон, яъне маънояш тез тез кор кардан аст ва дар аксарият яъне ба тамомиам агар гӯем хато намекунем корфармоҳо чӣ завод бошад чӣ кори саҳро бошад чӣ нафарони инфиродӣ масалан мардум аз самошелҳо коргар мегиранд ҳамин вожа ё калимаи палиро бештар истифода мебаранд. шумо талаб мекунанд ки тез кор кунед ва дар баробари тез кор карданатон аз шумо талаб мекунанд ки коратон босифат бошад. аксарият ва ба тамоми худи ҳамин муҳоҷирон ки дар Корея кор фаъолият мекунанд аз ин калима бадашон меоянд. яъне ҳатто масал ҳам шудааст ки масалан вақте ба Корея меояд шумо мегӯянд ки ба пали рафта истодаед ва дар баробари калимаи пали калимаи чони аст ки яъне оҳиста оҳиста кор кардан аст. дар тӯли ана кору фаъолият карданамон дар худи Корея мо бо калимаи худи чони 2 ё 3 маротиба вохӯрдам. яъне аз корфармоҳо 2-3 корфармо аз ман талаб кард ки яъне пали анде чони кор кун, яъне оҳиста оҳиста кор кун. хуб калимое ки агар аз мо ҷо монда бошад яъне мо онро дар навор нагуфта бошем сарфи назар шуда бошад дар камент нависед ва калимаое ки шумо медонед ҳатман нависед ва дар наворҳои оянда боз калимаҳои бештар ки барои муҳоҷирон дар Корея лозим ҳастанд ва мо аз онҳо бештар истифода мебарем маълумот хоҳем дод. падруд то наворҳои оянда.